26 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Рӯдакӣ бо лоиҳаи муфассали ба нақшагирии ҷамоатҳои шаҳраки Сомониён, Мирзо Турсунзода, Навобод, деҳоти Роҳатӣ ва Чортепа шинос шуданд. зимни муаррифии лоиҳаҳо масъулон таъкид доштанд, ки дар асоси нақшаи генералӣ қисми аввали нақшаи муфассали ба нақшагирии шаҳраки Сомониён дар масоҳати 79,6 гектар барои зиёда аз 19 000 нафар таҳия шудааст. лоиҳаи мазкур фарогири биноҳои истиқоматии баландошиёна, 4 муассисаи таълимии ҳар кадом барои 3200 хонанда дар 2 баст, 8 кӯдакистон барои аз 200 то 400 кӯдак, мактаби мусиқӣ, меҳмонхонаҳо, гулгаштҳо, варзишгоҳ бо 20 000 ҷойнишаст, майдонча ва толорҳои варзиш, азнавсозии бозори Ганҷ, биноҳои маъмурӣ, бинои ёрии таъҷилӣ дар назди беморхонаи марказӣ, беморхона барои касалиҳои дил, азнавсозии қасри фарҳанг, васеъкунии роҳҳо ва ғайра мебошад. тибқи хулосаи геологӣ лоиҳа ба 2 қисм тақсим шуда, дар қисми ҷанубӣ иншооти маъмурӣ, истиқоматию хизматрасонии 5-7 ва дар қисми дигар биноҳои 9-12 ошиёна бунёд мешавад. зимни таҳияи лоиҳа санъати меъмории миллӣ ба инобат гирифта шуда, истифодаи масолиҳи баландсифати сохтмонӣ пешбинӣ гардидааст. бо назардошти то соли 2040 қисман ворид шудани ҳудуди ҷамоати шаҳраки Мирзо Турсунзода ба нақшаи генералии пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе, дар қисми ҷанубу шарқии он дар заминаи бинову иншооти кӯҳнаву фарсуда дар масоҳати 10 гектар бунёди шаҳраки нав ба нақша гирифта шудааст. шаҳрак барои 3420 нафар аҳолӣ пешбинӣ шуда, аз биноҳои маъмурии ҷамоати шаҳрак 60 бинои баландошиёнаи истиқоматии 12-18 ошиёна, муассисаи таълимӣ барои 2400 хонанда дар як баст, кӯдакистон бо 480 ҷой, коргоҳҳои истеҳсоли маҳсулоти саноати сабук, обанбор бо ғунҷоиши 1500 метри мукааб, бинои гармидиҳӣ, майдончаи варзиш ва майдонча барои бозии кӯдакон, гулгаштҳо ва ғайра иборат мебошад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати мукаммал намудани шароит барои истиқоматкунандагони шаҳрак ба масъулон маслиҳатҳои муфид дода, зимни иҷрои корҳо истифодаи масолиҳи сифатноки сохтмонӣ, санъати меъмории миллӣ ва риояи меъёри талаботи муосири шаҳрсозиро ҳатмӣ шумориданд. бо назардошти талаботи замони муосир, маркази маъмурии ҷамоати шаҳраки Навобод ва деҳоти Роҳатию Чортепа ҳам таҷдид карда мешавад. бинову иншоотҳо тибқи талаботи меъёрҳои шаҳрсозӣ лоиҳакашӣ карда шуда, лоиҳаҳои онҳо дар доираи талаботи меъёрҳо бо унсурҳои миллии меъморӣ бунёд карда мешаванд. биноу иншоотҳои ба нақша гирифта шуда аз ҷониби соҳибкорон марҳила ба марҳила бунёд карда мешаванд. лоиҳаи муфассали ба нақшагирии маркази маъмурии ҷамоатҳои мазкур фарогири биноҳои истиқоматии 5-7 ошиёна, боғчаҳои бачагона барои 200 кӯдак, майдони рамзҳои давлатӣ, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ барои 1200 хонанда дар як баст, биноҳои маъмурӣ, маркази саломатӣ ва иншооти хизматрасонӣ мебошанд ва барои аз 1200 то 1400 нафар аҳолӣ пешбинӣ шудаанд. лоиҳаҳои мазкур аз тарафи ҷамъияти саҳомии кушодаи Шаҳрофар ва корхонаи воҳиди давлатии лоиҳакаши Кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия гардидаанд. президенти мамлакат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба лоиҳаҳои муфассали ба нақшагирии ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Рӯдакӣ баҳои баланд дода, масъулонро барои назорати пурраи ҷараёни корҳо ва таъмини сифати сохтмон муваззаф намуданд.